ассалому алайкум бинандагони гироми, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба амири давлати кувайт шайх мишъал ал-аҳмад ал-ҷобир аз сабоҳ барқи табрикӣ ирсол намуданд. миёни президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва амири давлати кувайт шайх мишъал ал-аҳмад ал-ҷобир аз сабоҳ дар робита ба 30-солагии барпо кардани муносибатҳои дипломатӣ миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва кувайт мубодилаи барқияҳои табрикӣ ба амал омад. дар барқияи табрикӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба унвони амири давлати кувайт шайх мишъал ал-аҳмад ал-ҷобир аз сабоҳ омадааст. аъло ҳазрат, бо камоли хушнудӣ шуморо ба ифтихори 30-мин солгарди истиқрори муносибатҳои дипломатӣ миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва давлати кувайт самимона табрику таҳният мегӯям. мояи фараҳмандист ки таи ин муддат равобити дӯстию ҳамкориҳои судманди байни кишварҳои мо пайваста рушд карда имрӯз фарогири арсаҳои гуногуни мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн мебошад. муколамаи фаъол ва мунтазами сиёсӣ дар сатҳи олӣ ва баланд баҳри тақвияти бештари онҳо, инчунин ҳамёрии созанда дар доираи созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ аз самараи умедбахшӣ ин раванд маҳсуб меёбанд. мо аз сатҳи имрӯзаи ҳамкории сермаҳсули кишварҳоямон қаноатманд буда хоҳони таҳкиму густариши боз ҳам бештари муносибатҳои ҳамаҷонибаи байнидавлатӣ ҳастем. умед дорам ки бо саъю талошҳои пайгиронаи муштарак равобити ҳасанаи тоҷикистону кувайт минбаъд низ ба таври афзоянда густариш ёфта мутобиқ ба манфиатҳои аслии мардумонамон бо иқдомоти нави амалӣ ғанӣ хоҳанд гардид. дар ин замина омодагии ҳаматарафаи инҷонибро ҷиҳати дар амал татбиқ намудани мувофиқаҳое ки дар чорчоби музокироти судманди ҷонибҳо зимни сафари охири ман ба давлати кувайт ҳосил гардида буданд таъкид менамоям. бо истифода аз ин фурсати фархунда ба шумо бародари гиромӣ сеҳатмандии комил, саодати рӯзгору пирӯзиҳои навин ва ба мардуми дӯсти кувайт сулҳу субот ва шукуфои пойдор орзу менамоям. дар барқияи табрикӣ амири давлати кувайт шайх мишъал ал-аҳмад ал-ҷобир аз сабоҳ ба унвони президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон чунин гуфта шудааст: ба ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон, президенти ҷумҳурии тоҷикистони дӯст, бо арзи салому дуруд шарафёбам ба шумо. ҷаноби олӣ, беҳтарин таъаруфоти худро тақдим карда бароятон аз худованди мутаол сеҳатмандӣ ва офияти бардавомро маслиҳат намоям. боиси хушнудии ман аст ки шуморо ҷаноби олӣ ба муносибати 30-солагии истиқрори муносибатҳои дипломатӣ байни давлати кувайт ва ҷумҳурии дӯсти тоҷикистон самимона табрику таҳният гӯям. мо рӯҳияи ҳамкорӣ ки раванди муносибатҳои нек байни давлати кувайт ва ҷумҳурии дӯсти тоҷикистонро фаро мегирад баланд арзёбӣ мекунем ва ба ҳавасмандии ҳамешагӣ ва муштараки худ ҷиҳати таҳкими ин муносибатҳо ва пайвандҳо ва баланд бардоштани чаҳорчӯби ҳамкории муштарак ба уфуқҳои фарохтар таъкид менамоем. инчунин мехоҳам фараҳмандии бепоёни худро ба шумо ҷаноби олӣ дар робита ба сафари расмиятон ба давлати кувайт моҳи ноябри соли 2024 ки барои рушди робитаҳои матини ду кишвар натиҷаҳои муфид дар пай дошт изҳор намоям. бо истифода аз ин фурсат шуморо ҷаноби олӣ ба муносибати иди саиди фитр таҳният мегӯям ва аз парвардигор хоҳони онам ки ин иди фархундаро ба ду кишварҳо ва мардумони бо ҳам дӯсти мо ва инчунин ба уммати мусулмон бо хайру саодату баракот дигарбора фаро расонад. ба шумо ҷаноби олӣ идомаи комёбӣ ва музаффарият ва ба ҷумҳурии тоҷикистон ва мардуми дӯсти он пешрафту шукуфои беш аз пеш таманно дорам. дар доираи сафари корӣ ба вилояти суғд ва тантаноҳи наврӯзӣ сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон якҷо бо президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам шавкат мирзиёев ва президенти ҷумҳурии қирғизистон муҳтарам содир жапаров аз қалъаи хуҷанд дидан карда аз урфу одат ва анъанаҳои қадимаи миллати тоҷик шинос шуданд.
31 март президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва меҳмонони олиқадри тантанаҳои наврӯзӣ муҳтарам Садир Жапаров ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба маҷмӯаи қалъаи Хуҷанд ташриф оварда бо иншооти муҳташами фарҳангӣ ва намоиши маҳсули дасти ҳунармандони тоҷик, қирғиз ва ӯзбек шинос шуданд. дар даромадгоҳи қалъа меҳмононро гурӯҳи кӯдакон бо намоиши бозиҳои гуногуни варзишӣ ки хоси ҷашни Наврӯз мебошад истиқбол гирифтанд. баробари расидани сарони кишварҳои Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон ба қалъа, гурӯҳи карнайнавозон ва доиразанон аз болои растаҳои ҳунармандӣ меҳмононро пешвоз гирифта фазои дилкушои наврӯзӣ фароҳам намуданд. даромадгоҳи қалъаи Хуҷанд ва ҳамсаҳни он бо парчамҳои давлатии се кишвар, аксҳои роҳбарони давлатҳо, шиору овезаҳои тараннумгари дӯстии мардумон ва дигар ороишоти хоси наврӯзӣ зебу зиннат ёфта буд. дар назди дарвозаи қалъа бо либосҳои миллӣ ҷавондухтарон бо забонҳои тоҷикӣ, қирғизӣ ва ӯзбекӣ меҳмононро хайрамақдам гуфтанд. дар тарафи рости даромадгоҳи наврӯзгоҳ деги калони суманак қарор дошт. суманак дар ҷӯш мо дafча занем, дигарон дар хоб мо дafча занем. дӯстон хуш омадед бо пешво, сарварони кишвари ҳамсояҳо. ин баҳор ҳамсоягӣ овафзамад, дӯсти поянда бо беинтиҳо. саҳни назди даромадгоҳи осорхонаи таърихии қалъа низ идона ору ёфта буд. дар даромадгоҳи осорхона роҳбалад меҳмононро гарму самимӣ истиқбол гирифта ба онҳо нигораҳои нодир ва нақшу нигорро муаррифӣ намуд. шиору овезаҳо ва суханҳои ҳикматомези бузургони илму адаби тоҷик ва қирғизу ӯзбек ки дар он ҷо ба назар мерасид, тараннумгари дӯстию бародарии мардумони се кишвари ҳамсоя аст. меҳмонон дар ин ҷо аз 4 толори осорхона дидан карда бо таъриху тамаддуни ғанӣ ва қадимаи мардуми тоҷик ошноӣ пайдо намуданд. бояд гуфт ки асоси ороишоти толорҳои осорхонаро санъати миллии меъмории тоҷик ба монанди кандакорӣ, наққошӣ, кундалкорӣ, коркарди бадеии чӯб, санг, гаҷкорӣ ва кошинкорӣ ташкил медиҳад ки бо маҳорати баланд таҳия шудааст. баъди шиносоӣ бо нақшу нигори толорҳои осорхона сарони давлатҳо дар саҳни ҳавлӣ аз намоиши хӯрокҳои миллӣ ва шириниҳо боздид намуданд. дар ин намоиш 7 сину 7 шин ва 7 мим намудҳои гуногуни шириниву хӯришҳо ба маъраз гузошта шуд. дар даромадгоҳи маҳаллаи ҳунармандон кӯдакон барои пазироии меҳмонони олимақом сурудҳои сияҳгӯшу бойчечак замзама карданд.
дар ҳар як ҳавлии маҳаллаи қадимаи қалъа намоиши ҳунарҳои миллӣ ва фолклории сокинони минтақаҳои гуногуни тоҷикистон ба назар мерасид. меҳмонон аз маҳаллаи ҳунармандон ба хусус хонаи наққошон ва қолинбофон дидан намуда бо анъанаҳои ниёгони мардуми тоҷик шинос шуданд. дар рафти боздид ба сарони давлатҳо оид ба таърих ва пайдоиши ҳар як намуди ҳунарҳои мардумӣ ки то имрӯз ҳифз шудааст маълумот дода шуд. тоҷикистонлик برادرlar دوستlar اینجا توجیکستان است و امروز من خیلی خوشبختم چون در جشن ملی توجیکان نوروز اشتراک میکنم. شادمانیم بیکنار است. خود را در خانه خود احساس میکنم. یک راه خوشبختی برای مردم دوست و برادر ما تاجیکستان و ازبکستان این سران دو دولت هستند، یعنی پرزیدنت تاجیکستان محترم امامعلی رحمون و پرزیدنت ازبکستان محترم شوکت میرزیویف. از همه مهم راه ابریشم و پیوندگر این قشر را با هم زیادتر نمود. راه بزرگ ابریشم برای تشکل فضا با جهانیان ساختن با مردم ازبکستان شرایط فراهم آورد که با توسط این راه از فرهنگ و تمدن، خط، زبان، صنعت و دیگر اسلوب‌های ملی تاجیکان که دارای خصوصیت تاریخی قدیمی دارد آگاهی داشته باشند و همین سبب شد که آرزوی من عملی گردد و من به تاجیکستان بیایم. خیلی خوشحال کننده است اشتراک در جشن نوروز تاجیکان. همین خیلی این جشن همچون جشن باستانی و معاصر یکی از رکن‌های فرهنگ ملی، پیوندگر نسل‌ها و خاطره تاریخی به ویژه مردم تاجیک است که در جهان نفوذ و اعتبار آن به حیث یک جشن عمومی بشری افزوده است. جشن مبارک مردم دوست و برادر تاجیکستان و ازبکستان. رحمت تاجیک خلقیga do'stlarimizga sog' bo'linglar. این گذشتگی نوروز bayramаш این ملت تاجیکی و ملت ازبک با یک تا انسان میکند، یک ملت میکند، با مهر و محبت زیاده میگردد، دوستی ابدی میشود. خرسند کردش است همه نوروز با از گشته یک دیگر با نزدیکی پیدا میکند، مهر پیدا میکند و این روزانکی گذشتگی تدبیر نه فقط من با بتون انسان و با بتون انجام با تدبیر با اشتراک کردشتگی یک بهارگی بخش نمایدگی اینا همطور زمانت آدمای هم چهرهشون بنام روشن است. бар асари боришоти пай дар пай дар мавзеи тагоби халқ ярч фаромада ба канали марғедар осиби ҷиддӣ расонид. ҳафтаи гузашта бар асари боришоти пайдарпайи борон канали марғедар ки тавассути он беш аз 5000 гектар замин дар 4 ҷамоати деҳот обёрӣ мешавад осеб дид. ба хотири пешгирии хатари лағжиши соҳил бастани об ба канал чанд рӯз қатъ шуда бо маслиҳати мутахассисон сабабу омили садама муайян карда ҷиҳати бартараф намудани он тадбирҳои фаврӣ андешида шуданд. барои бартараф намудани ин садама ва пешгирии хатари лағжиши соҳил бо сарварии раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ситод ташкил шуда техникаю таҷҳизоти зарурӣ сафарбар гардид. раиси шаҳр зикр кард ки таъмини кори муназзами иншооти обёрӣ ки гарави ҳосили фаровон аст аз масъалаҳоест ки мавриди таваҷҷӯҳи асосузури сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси вилояти суғд муҳтарам раҷаббой аҳмадзода қарор дорад. ба ҳамаи ниҳодҳои марбута барои таъмини муназзами киштаҳо бо оби полезӣ мушкилоти дар ин самт пеш омада барои сари вақт ҳал намудани онҳо дастур дода шуд. идомаи барномаи иттилоотии пайхун. раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ба маркази тиббии шифо ташриф оварда бо корҳои созандагиву ободонӣ ва кабудизоркунӣ шинос гардид. дар маркази тиббии шифо ки дар яке аз гӯшаҳои хушманзараи шаҳри панҷакент дар соҳили дарёи зарафшон воқеъ аст ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои таҷдиду ободонӣ идома дорад. инҷо бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва сармоягузории соҳибкор абдушафеъ ҳоҷиев ҳоло баробари азнавсозии бинои асосӣ, сохтмони маркази оши палов, ҳавзи моҳи парварӣ, ҳамчунин бунёди варзишгоҳ
идома дорад. дар маркази оши палов ки бо тарҳи миллӣ бо истифода аз ҳунарҳои чӯбкорӣ кандакорӣ бунёд мешавад, барои пазироии меҳмонону сайёҳон ва сокинони шаҳр шароити беҳтарин муҳайё карда хоҳад шуд. инҷо бо хоҳиши мизоҷон аз гулмоҳӣ ва дигар навъҳои моҳӣ низ хӯрокҳои лазиз омода карда мешавад. варзишгоҳ дар масоҳати 45 ба 22 метр бо тарҳи замонавӣ ва фарши сунъӣ бунёд шуда барои бозии футбол, волейбол ва машқҳои дигари варзишу солимгардонӣ пешбинӣ шудааст. дар роҳраву саҳни марказ барои сабзу гулпӯш намудани ҳудуди он то ин муддат садҳо бех ниҳоли сояафкану ороишӣ гулҳои гуногун шинонида шудааст ва ин кор минбаъд низ идома дода мешавад. зимни бозиди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ин иқдоми масъулини марказро шоиста арзёбӣ намуда барои дар муҳлат ва тарҳи пешбинишуда бунёд намудани иншоот дастур дод. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар доираи иҷрои барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои то соли 2040 дар ҳудуди маркази тиббии шифо ниҳолҳои ороишӣ шинонида шуд. зимни боздид ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода иттилоъ дода шуд ки дар ин мавсим 2500 бех ниҳолҳои ороишӣ аз ҷумла Павлония 1800 бех, Бирёза Палма 200, Красный Кальон 3, Каштан 20, Сирени Русӣ 40, Сирени Ҳиндӣ 6, Каталпа 9, Арча 130, Олучаи Сурх 20, Сафедор 200 бех ва дигар намуди дарахтон шинонида шудааст. раиси шаҳр барои саҳмгузорӣ ба иҷрои барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон баҳои баланд дода ба масъулин барои боз ҳам ободу зебо намудани ин мавзеъ дастур дод. ба иттилои масъулин дар ин мавзеъ гулҳои ороишиву зебо ба мисоли гули садбарг ба миқдори 1500 бех шинонида шуд. азм доранд дар оянда дигар намуди гулҳоро низ шинонанд. дар мавзеи маркази тиббии шифо дар масоҳати 1 гектар ҳавзи моҳипарварӣ бунёд мегардад. зимни боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ин мавзеъ иттилоъ дода шуд ки дар ҳавзи моҳипарварии нав моҳии карп ва сазан парвариш хоҳад шуд. ин иқдом бо мақсади рушди соҳаи моҳипарварӣ ва таъмин кардани бозори маҳаллӣ бо маҳсулоти тару тоза амалӣ мегардад. бунёди ҳавзи моҳипарварӣ дар шаҳри Панҷакент як қадами муҳим дар рушди соҳаҳои кишоварзӣ ва моҳипарварӣ мебошад ки метавонад ба фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ барои аҳолӣ кӯмак кунад. санаи 2 апрел рӯзи байналмилалӣ китоби бачагон аст. ба ин муносибат дар китобхонаҳои шаҳру деҳоти Панҷакент чорабиниҳои гуногун доир мегарданд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. аз 2 то 9 апрел дар Тоҷикистон фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон баргузор мегардад. давоми ҳафта дар доираи фестивали мазкур дар шаҳру навоҳии мамлакат як қатор чорабиниҳо аз ҷумла намоиш ва фурӯши китобҳои бачагона, китобҳои тозанашр ва ташкили чорабиниҳо ба нақша гирифта шуданд. ин иқдом дар доираи рӯзи байналмилалии китоби кӯдакон ки 2 апрел дар саросари ҷаҳон таҷлил мегардад ҳамасола дар Тоҷикистон роҳандозӣ мешавад. дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар китобхонаи филиали бачагонаи рақами 1 шаҳри Панҷакент бахшида ба ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон чорабиниҳо доир мегардад. ҳамасола дар сартосари ҷумҳурии азизамо фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон бо тантана таҷлил мегардад. соли равон низ фестивали мазкур бо мақсади ҷалби кӯдакону наврасон ба китобу китобхона, тарғибу ташвиқи мероси гаронмояи фарҳанги миллӣ, дастовардҳои тозаи илмӣ, техникӣ дар байни онҳо, тарбияи ҳисси худшиносӣ ва ватандӯстӣ дар замини кӯдакону наврасон дар доираи амалисозии барномаи давлатии рушди муассисаҳои фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-25 доир мегардад. гуфтан ба маврид аст ки дар китобхона филиалҳои бачагонаи 1 ва 4 шаҳри Панҷакент низ силсила чорабиниҳо аз қабили намоиши васеъи китобӣ таҳти унвони адибони бачагона, суҳбатҳо, хулосаи китобшиносӣ, баландхониҳо, маҳфилҳои шеъру суруд, конференсияи илми адабӣ ва субҳи идона низ дар давоми ҳафтаи равон баргузор мегардад.
و در این زمینه در کتابخانه‌های بچگانه سلسله چهاربینی‌ها از قبیل محفل شعر و سرود، خوانش بلند، خلاصه‌های کتابشناسی از طرف سرداران کتابخانه، از آموزگاران، پدر و مادران، خوانندگان احترامانه خواهش می‌نماییم که به کتابخانه‌های ما آیند، چون که در کتابخانه‌های ما همه روزه برای خوانندگان و شهروندان باز است. قید کردن به مورد است که همه روزه کتابخانه به هواداران و دوستداران کتاب خدمت می‌رساند و خوانندگان این کتابخانه اشتراکچیان فعال آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است میباشند. عبدالملک بهاری اوکوچه، من دارم یک اوکوچه بلوچه، از مکتب که آمدم نمیماند و یک دم، چینم خیزه میگوید تو گویم بد میگوید، سوال باران میکند به جا از جا میکند، اپا مراجنی از چیست؟ چرا نامی او چیست؟ اگر به ماه برایم با چخیر میفرایم، دادم نغز می آچم نغز، چرا کلوله چرمغز؟ اپا با بیرون برید با من پتانچه خرید، اگر با بیرون برم با حیرت می نیگرم، میگردد چون کلان ها دو دستش در قفا. Андрей Усачев, шаир рус, снежинки, ежик смотрит на снежинки, это думает ежинки, белые, колючие и к тому летучие. Паучок на паутинке тоже смотрит на снежинки, ишь какие смелые эти мухи белые. Заяц смотрит на снежинки, это зайчьи пушинки, видно заяц без пуху, чешет шубу наверху. Мальчик смотрит на снежинки, это думает смешинки, не поймет он почему, очень весело ему. گزارش شادانه همراه و شهباز قربانوف. тамошобинони гиромӣ дар ҳаминҷо барномаи иттилоёти пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.